салом дӯстони азиз, шоми ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Хеле мо ҳамаҷонро баромад шудидем. Хеле хушу баромад кард. Иншоалло ки мо дар оянда айдодармон умеди калон дорем. дуо мекунем ки дар оянда парчамбардорони миллат шаванд, хеле додаракҳо, ҷиянҳо, ва мо фахрам кунем ки ҳамхели ҷавонмардо ай тоҷикистони моану дар дигар давлат парчамро мебардоранд. Зиндаву сарбаланд бошед. бозам ба пеш, бозам меҳнат кунем. меҳнат шараф аст. Дар оянда баъд роҳатша мебинед. ҳаракат кунем ба пеш. Сарбаланду хонобод бошед. салом алейкум дӯстони азиз. Агар барои шумо техникаҳо барои сохтмонҳо, оборудованӣ барои истеҳсоли кирпич, барои зарфҳои аднаразви, барои собуну дигар чизҳо, мини заводҳо лозим бошад ва техникаҳое ки дар сохтмонҳо истифода мебаранд барои шикатур, барои стяжка, барои бетонасозҳо, яъне барои шумо лозим бошад, марҳамат дар рақами ватсапи мо тамос гиред. мо барои шумо бо нархи арзон бо сифати баланд хизматрасонӣ мекунем. ва баъзе бародаро аллакай аз мо заказ кардагӣ ҳастанд, баъзе борошон дар роҳ аст, баъзеш расидагӣ аст дар Тоҷикистон. марҳамат метавонем ки аз мо бо дили пур заказ кунем. бародари азиз, мо дар хизмати шумо ҳастем. ҳар гуна техникае лозим шид, марҳамат бо мо тамос гиред. Саломат бошед, худо нигаҳдоратон. Здравствуйте, дорогие друзья! Если вам нужна будет техника для строительства, бетоннасос для стяжка, для штукатурка и другие оборудования для производства кирпичей и другие техники, любую технику, то есть если вам надо будет из-за рубежа, из Европы, из Турции, пожалуйста, напишите нам. Мы такие техники можем с выгодным ценам предоставить вам до вашего дома. Спасибо вам за внимание.